Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз 4 декабр дина видео кардан натонистам. Камтар кор доштам. Баъд бо ду бор свет мурд. Свет мурад загрузка мера немушта шох мешавад. Корот ҳамаш маънош ки нол мешавад. Духтарако, пеш аз саршави видео мехом шуморо як гапикара бугум. Медонам ки бисёр шуден, не ки баъзе одамо мара менависанд ки апа хочият анафабелик да уже дер шудаги кор кардан, уже касе аввал кор кард аввал зуд мешавад, дигарон не шумо хато мекунед духтаро. Фабелик соли 2014 дар 2013 ҳама бор мехаридам. Просто одамо системаи кориш хушур намедонистанд духтаро. Лично ҷанои худам савдо мекардан, ҳичи нашидам, барои ки ва ё ҳамун системаи чихе кор мекунан аз тавни чун хушур намефаҳмондашон. Просто борхарӣ мекардан тамом. Звания хеле вообще дар фикршам набудан. Ана ҳозир дигар система қати ки одамо кор кардесиян хушур уже фаҳмидан, кора ёд гирифтан, коршон пеш меравад ва дар фабелик дар любой вақт шумо дар муддати кӯтоҳ метавонед ки званияи баланд бигиред, оилики калон бигиред. Ман ҳозир шумо дар рақамҳои оишаро мебинам дар экран. Оиша беҳад нағз мефаҳмона. Ҳамаш ай ҳамин аз тавни вобастае ки чихе шуморо мефаҳмона. Ройгон ёд метиятона. Метонен ина барои санҷиш бидроен, регистратсия кунед. Ҳичи аз шумо намерава. Як бор бори дар коритон мехаред, чия шотка, зубная паста, тарам чизои дар коритон и всё. Мебинед ки маъқул шуд, кор мекунед. Ман боварӣ дорам ки шумо дар маъқул меша қати оиша кор кардан. духтаракое ки нав кора сар кардан мехоҳед, марҳамат дар оиша бинависед. Оиша бону беҳад кора нағз мефаҳмонатона. Дар командаш зиёда аз 200 кас кор мекунанд, званиҳои нағз гирифтагиянд, оили ки зур мегиранд. Дар ҳамин пеш аз соли нав яхтона бисанҷен. Рақамҳои ватсап дар рӯи экран ва хил накунед ки вай то низ шумо наметонед. Ҳама занои тоҷик ҳаматон видео даст як ҳалла доред. Умедворам ки ҳама наве ки тона истифода мебаред, кора сар мекунед ва муваффақ мешавед. Ай мара бигибра дар хонаи бидро биги. Салом алейкум дӯстони азиз. Ирӯз 2 декабра нигоҳ кунед. Борон ахир борид. Ҳоз проблемаи калуш сар мешава. Ва чи май да ҳаким да хонамонам хеле ангур буд, мерехт, ҳама қаруфтанаш кори ма будаг да ягон вақт намефорид. Борони да чихе мечаспа. ҳозир бонам таришда. Ангуро рехтан, карочи барф мебора меган рӯзи 5 барф мебора. Гло ба фикрам сармо мезанашон. Вақте ки ман ягон ҷо берун бирам, вақтҳо ман динаски яхела намеёвум. Вақте ки ман дар хонаям динаски яхела ина панави хуш рӯи боч боли женски меёвум. аҷиб да. Вақте ки ман ягон ҷо бирам, ман намеёвум. Я по меёвум, я по не. Уже маълума ки барф мебора, хинаки барфи. Хай гло зинда шудан ба саймонак. Духтаро, срочная помощь нужна. Вай кадам дина манту пухта будем. Хамир зиёдка дозим, ма Адельна бибида оштипа кадестам ва куда картишка бирён. Ва инаи вай мора алиш кадан дар кор. Ина мира фильтра алиш кадан дар кор. Да куҷо ми Адельни фильтр мефурӯшанд дар Душанбе. Кумара бинависед дар комментария. барое ки оби мо беҳад уже безеб шудаги бе фильтр хӯрда намешавад. Вақте ки ман тифал да об мемонам, уже тагашам хеле чиркин пай мебона, ранги кипятильника кам хеле мешава. Хулоса баъде ки мо иро тобистон гирифта будем истифода бурдем, боз дидем ки намешава. Просто кӯдако наметавонанд ҳама хеле просто оба бихӯранда. Беҳад чиркина. Ин хай тоза мекунава. Не ки амира срок гузашта. Моро гуфта буданд ки ҳар 3 моҳ шумо бояд ира алиш кунед. Анаки ман рафтам вална наёфтум. Бо ира дар куҷо мефурӯхта бошанд? Ҳамира ба фикрам тоқами сафедакша бояд алиш кунӣ. инҷа да числа ҳамаи чӣ дошта на болода уже даже 5 моҳ шудаги ира бояд дар 3 моҳ алиш кунӣ. گویی بفایده کاری. انا که با فکر شما ایره در کجا در دوشنبه Адельна فیلتری همین چوینیکا میفروشند.
ами чойникай овгиракай чиай. Салом дӯстони азиз, имрӯз 3 декабр дилафрӯз гта бускадистай ҳа гуфтам ва мо чикор кардем дина шаб барфбори тама барфи короче дигар дарои дорад сари исфандиёр мегӯям ман мерам барфбозӣ ман хеле нигоҳ дорам атреза фурӯт барф нест дар болои ангуро буроману ай барф ному нишон нест короче ё хелшон ки барф мебурам я галай барфбозӣ мерам уже план каштесиян чӣ мепӯшам ки не рӯзи истироҳатаи рӯз гудако дар хонаан машадарс рафт омад аная пловчик нем гуфтем ака биби пага мега ман хона мерам ба обратно бо миём рамунали поша уже россияра гузаштай грузия рафтестай ба сари мошинош анам қагап хабар хабарист кане ки хунук шуд ана мебозира ки кадагай соли 2000 мумкин 7 боша чанд боша 6 боша неки медонам ки фаромарз уже буд ами бозира мо мекардем гта сан андрес вай сити бо чимти як гала гта баъд пага додо пицца 1000 та пиццаи 20 сумма тақсим мекардаем маша мегӯ уча мерем ман гуфтам ки не бачи ана 1000 та пиццаи 20 сумма тақсим мекардаем маша гуфтам ту медонӣ барои 1000 та пиццаи 1000 одам мебия очират мешавад ман мерам қати наврӯза хай бара гуфтам имрӯз короче ами я моҳи дига мехонем бо каникулай подписчикои ки канали мада подписчикои бегона нав бисёр омадианда подписчикое ки намедонанд ки мо чанд касем чихе ва савол метиҳанд чанд кӯдак доре ба 6 кӯдак дорам подписчико ва баъд рӯи видеои пештараи мара бинен ай соли 2017 видео яна чанд сола видео 17 18 19 20 21 22 6 сола видео 23 шава 7 сола видео ҳастай таваллуди кӯдакое ки дар германия таваллуд шудагиян видеош ҳамаш ҳастай ва чиқа зиндагии мо чихе гузаштагия умуман ҳамаш дар ҳамин влогҳо ҳастай барои ҳамин чизе ки нафаҳмиде дальш тамошо кардан гирен шумо да понят намешавад ки умуман мо чанд касем чикораем чикор мекунем вақташ да ман ҳар рӯз духтаро видео мекардам вақте ки германия да будем бекорӣ будагда ҳар шав ма соати 12 видео мепартам ақлам намегирифт ки 12 мо 4 тоҷикистон ё ки 2 россия яй ба 12 шав мепартофтанда ами кора ман ба бас кардам ҳар рӯз партофтанша анане ки мехоҳам ки ҳар рӯз видео партом ина ирӯз ман наметавонам ба фикрам видео партофта барои ки рекламаи фаберлика ҳоли фикр кардан гуфтан дар кор ки чӣ бигӯяд риё чудак амакаса бозӣ рӯзи бозӣ шарафту ях намекунӣ авқот кадестам дар берун кучика пишид барам бинам бурин ятар кунам фаромарза рӯй кунам як кола мола биёра ба бишинем бихӯрем тамошобинои ҷа овози кӯдаку-чудакои ман овози ман намебарояд дар видео барои ми голос мондам отдельно ҷана простой ош ба гӯшти мирғи қагӯшти гов қати кардем камтар сис шуд то фаромарз кола овардак буд рахшон омада будам ҷа шитем ҳамакаса хӯрдем И мы принесли папичку. Мы принесли ош. Мы принесли еще ош. И принесли салат. И принесли салат морковку. Тебе и как это каплен. Мюрен это папичку. Магнит. Мигрен. Папочка, мигрен пахло. Мигрен. духтарои ҷа дафтари даромаду баромада гирифтам ман чӣ кардистам набояд москва бирам ҳамин ҳафтаи меомадагӣ
پوپشی رولی میگیرم نیروز برام پوپشی بگیرم و بعد میدونین چی دفتر بی دستای کودکو ایسو با ایسی جا رکلامورا می نویسم که پیری پوتت نشوه با یگون شیناسوم زنگ میزنن میگن این رکلام برای پیشکیمون من میگم اوه ما уже گفتگیم که رکلاموی من مثلا اول آدمی که میخرم може میگم شکی نو آدمای بعدی همی پریمیر تو چهارشنبه پنجشنبه یا جمعه شنبه میخالتی واسه هم خیلی باید دفتر بچورا اسم میپرم ما باید لباس جمع کنم ای دفعه ما دیگه نه سومکا نه پومکا همیه چیمدانی майдача میگم برم تموم аштақ 3 сола набарам ана дафтарои ҷамонем и бардака диден китоби дафтарои машаҳай и стол дамои хеле наклейка часпонда будем наклейкашам кандиян ана ирӯзочам хонаш рафт насиб мебиёяд то вақта кӯдако қатъиёчам местанд бисёриҳо мегӯянд ки вақте ки ман москва рафта будам беларусия кӯдакои тра ки нигоҳ мекунад чанд нигоҳ мекунад калонош уже самостоятельно мактабашон меранд ана и пашак чунда боша майдакош местам дахона хозянам хеле оз мехес мирам айпаи либосои зимнира шуштам курткара шуштум я бор дига намедонам ба чӣ аҳволай ана баъд чия курткао ҳамин чизора шуштанива боз мада дар корай обу харидан дар корай и короче намедонам чимадана ҷамъ кардан дар кор хай дӯстони азиз ту видеои оянда тамошо кунен гуфти одамон лайк монен